Jahongir Media salom. Салом алейкум. Хуш омадед дӯстони азиз. Ҳама касо як бори дигар саломи хидмат ба ҳамаи шумо мерасонам бародаро. Салом, салом Шаха, Шахов, салом алейкум ҳама каса. Бозам салом. Салом, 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 салом. Ака челленҷи мугам бора тамошо кардем. Ахмақат кардай ку. Хай акам халишид бояд намешида, боам халишид. Салом алейкум бародар Бэтмен. Ва алейкум салом акай маъруфшо, хуш омадӣ. Салом. Кучка ростай меган Дон Жуан мурде. Астағфируллоҳ. Салом, салом номи бачаҳои Кӯйбеш. Хуш омадем. Кучка салом ба қаб номи ғарибо. Зинда бошед. Салом алейкум акай Кучка Бэтмен. салом чиба мугам бо утари кард. Ака намедонам чиба итари карда. Хай ака ямтари шидем ака дига чико кунем. Салом сази хуби мешаварам. Салом алейкум акай Кучкар сази. Салом сази ака мешаварам. Салом алейкум акай Кучкар. Ойладор чи олидахара натури шушти ё просто прикол. Не натури шуштум. Салом аз Москва. хуш омаден. ҳама каса дӯстони азиз хуш омаден. Саломат бошед, сарбаланд бошед, марамат саволако бошад. Саволакоро метиҳем, саволако ҷавоб мегирад. Акай Кучкар сума ты додӣ? Ман худам додам. Сум нарасидак сразу чӣ кардем? Номаш чӣ мегӯянд? Косу тавақ шуштем. Зинда бошед, зинда бошед. Кучкар додарҷон мугам бо чиба пул сази хуби акаҷон мешавад ҳамун ҷада. ҳақиқат пула надод косаву тавақ шушти ё не? Шуштам. Моро фаромӯш кардӣ. Занг мезанем ҷавоб наметиҳӣ. Мода занг мезанам намебардорӣ. Московская район. Салом Шеринар. модарут беҳтар шид. ҳазор раҳмат бародари азиз. хела хубам, хела созам. дар хонаам худо ба шукр. Айбаниса ҷавоб шидагиам. салом алейкум акай Кучкар. Морган ай кангирд имрӯз зодрӯз доштай? Я табрик Морганҷон бародари азиз. зодрӯз муборак боша. салом алейкум Кучкарсози. ответи зур кардӣ неки. ответи зур кардам 500 сомон сӯхтам. салом акай Кучкар. ответи зур кардӣ неки гап нест. салом алейкум акай Кучкар сази хуби мешавад. Кучкар додарҷон мугам бо чиба бача. Кучкар додарҷон салом алейкум. салом алайка акай маъруфшо. аз чӣ мондему? қирқирш мондему бо фуррас кашида дуромадай бои. Фур кайсе? ча кадомира накаши бари ба фур кашид. салом барои чӣ пас аз соати 12 медорен? иҷа як муаммо аст. барам хандигина дамиҷе. зинда бошед дӯстони азиз. салом барои чӣ пас аз 12 медорен? натури мурдай барин рафтен мекунад бард. сӯхти ячида. хай ака чико кунем? ҳова бумурягане. лишни гапо нагем ки бо нигоҳ ку. мугам бо номардӣ кард. Не чувак. хай аки бозия мақсад ки ваям рост мегам. мега ки ту бояд аймара мехӯрдӣ. леки ман намедонистам ки ӯ ай кӣ буд. дар ҳақиқатан ман то ҳозирам намедонам ӯ ай кӣ буд. леки вай қасам хӯрд ки айман набуд. Ту аймара нахӯрдӣ гуфтак. ба ҳамин хотир ман дар онҷа сума мадодам. салом алейкум Зайнаб Саликова. хуш омаден акаҷон. инстаграмда подписатсия кардамтон. гап не. зинда бошед. ха хай соза ака фаромӯш намекунӣ. миём мебинад ака акмала салом бугӯ. гап нест. саломат бошед. ҳама каса хуш омаден. салом айноми бачакҳои Кӯйбеш. Кучкар скоро туяй пасудашӯӣ меравӣ? чӣ бане бародари азиз мерем. чӣ? Кучкар сарат перчаткаи бокс. вроде сари ман майда. як намедонам ака дар назарат офтеса ё ки сари хита дар иҷа монданири ман нафаҳмидам.
забин тел харид ҳо. Дӯстони азиз, боз ҳам як бор дигар мегӯем ки челленҷи гузашта буд, яъне ки пешаи Мугамбо, ответи Мугамбо як челленҷ стопи дигар зада будем. Оид ба телефон гапи чап рафта буд ки мегӯянд ки Сабрина ваъда дода буд ки ними пула Сабрина метавад, ними пула ту медодӣ бояд. Телефон харида кад ё ки не? Дӯстони азиз, боз ногуфта намонем ки Сабрина ними пула дод, яке бигем ки ай 50% зиёдтар суми телефона додак. Як телефони нав рафтем харидем, ина бо ба он телефон даромадагем. Қад шумо чах кардесем, зинда бошем, ҳамеша соз бошӣ давлатчон. Салом акай кӯчкар, Мугамбо пулша дод? Не бародари бача и кори кардагӣ дарди сари худо шид. Хай ҳамин хел мешида охи. Бахатеҷе кӯчкар ягон конкурс нест? Не охиёли нестай. Раҳмат барои суперчат. Раҳмат. Салом алейкум, сози хуби кӯчкар мешавад. Раҳмат. Салом ай Беларусия, хуш омадем дӯстони азиз. Салом алейкум, сози хуби. Бародари азиз, биё як хел мекунем. Агар ки бихоҳем ки ман номотона бигирем, бигем ки номамона бигӣ, баъд сообщениёмона бихон, яъне ки смсора бихон. Агар ки хеле боша, чӣ хеле ки шумода махқулай, ман баъзеёра ман нависагиҳошона мехонам, номашона намегирам, хиёл мекунам ки ман айваёра нахондум. Барои ҳамин қадар бародарои азиз, биён ихе мекунем. Агар ки бихоҳем ки номотона гирифта бихонум, бигем ки номона бигӣ ба бихон. Агар ки не комментария тоқа бихонам, комментария мехонам, барое ки баъзеё мегӯянд ки аймора нахондестӣ. Барои ҳамин хотир мегӯям ки ягон кас хафа нашавад. Ман мехоҳам ки ягон кас хафа нашавад. Барои ҳамин шумо мепурсем ки мақсад номотона бигирам бихонам ё ки ҳамин хел комментария бихонам. Ина рафтем. Марҳамат. Касе ки чизе ки боша. Номшахон. Салом акаҷон. Ина як кас гуфт ки номшона бихон. Гап нест, ина якта қабул шид. Ази номша бихон. Ном кати бихон. Радной одами беҳтарин брат. Гап нест Музаффарҷон. Чӣ кавро мерай? Охи нигина ақорат наки иҷа гапои безе мезани, нигина автоматики парашют метан. Не чӣ дар курай? Бихон номша. Кӯчкар очкота парто намезебад. Агар ки очкоро бигирам ки хонда наметавонам вообще. София куҷо мешай? Гап нест. Ина ман номо кати мехонам бародари азиз. Ина салом алейкум. Барам бехафагӣ шавада. Чӣ несаги Тогил теҷе. Тогил теҷа Мугамбо чӣ шид? Мугамбо ҳеч не пула надод, хес бирафт ку Беҳрӯз. Ассалому алейкум, сози хуби номшона хон. Гап нестай. Амин Ҷураев. Аминҷон ном бигиву бугу Сабина чанд сум дод ба ростӣ ва чӣ хел телефон харидӣ? Дӯстони азиз, боз ҳам як бори дигар мегӯям ки ай 50% зиёдтар суми телефона додагия Сабрина. Ина ма телефонма харидагим. Аминҷон ина телефона харидам. Раҳим не. Хиттеҷеке бухон номшона. Гап нестай. Муҳаммад ё ки Маҳмуд. Кӯчкар Бетмен ба пеш. Раҳмат. Ҳаёти ҳайвонот. Алиҷон бачам номерои WhatsApp та гум кардам да каналам роӣ ку ба я байди қирғизӣ бихон. Гап нестай. Муҳаммад Расул бухон номшона. Гап нестай. Салом алейкум акай кӯчкар ном бихон. Саид Ҷафар Саидов. Гап нестай. Руслан ака мухлиси хитм. Гап нестай. Раҳим не. Абдулло салом акай кӯчкар, зинда бошӣ радной. Жалолиддин Холматов сози мешава. Раҳмат. Ҷовидон Мадиев. Акай кӯчкар ягон ресторанда кор накади бад тақалу коса бушӯӣ. Хай бигирам ман кор мекунам, чӣ ба кор намекунам? Тақли теҷе Мугамбо чӣ шид? Сафия давлатчон ма айдушанбе мегам. Салом додаром кӯчкар, саломатиёт хубан? Модармон саломатиш хубай? Худованд ҳамавақт хонат обод бошад. Айноми Саймурод Душанбе. Саймуродҷон ҳазор раҳмат бародари азиз. Ташаккури зиёд барои суханҳои беҳтарин. Раҳим Холмат Ҳикматулло Холиков. Салом алейкум, сози хуби кӯчкар мешава. Раҳмат. Аламшо гапои безеб наген радноё.
беҳтарин суханае. Марги муш мефурӯшӣ. Алихон Холмат. Иззат салом. Бародар як гапа 10 бор нагӯ охи. Ними чие тогил теҷе мугамбо чишид 10 бор ин гапа такрор кардиси братан. Як гапи дига бугӯ охи. Ина иҷа як чӣ дорем? Номушу мега када гап мезанам. Гапои туй ба мери корҳо бисёр. Гап неста диловар мерем чӣ. Салом Халил, Алишер, кучкар Бетмен чокин. Ҳич неам ҷода штигием ку. Акай кучкар реальни челлендж стоп да. О реальня берӯз. Муҳаммад. Салом бародар ба пеш зинда бошӣ. Гап неста София Ёрова инихол ба чӣ ман Москва да сетадаюм давлатшо. Байни хушон ин ҷода уже диден и эфир я намуде ҳаста ки мақсад ки одамо با یکدیگری شناس میشید. یعنی یکی خیلی عاشقی هم میره و اهمیت بتین SMS رو یکی عاشقی هم میشه اجازی. سلام علیکم ای کافکاز با کوچکار بتمن ایدی بیگ جان خوش اومدی برات جان. صبحخان السلام علیکم علی جان سلام از نامی صبحانی حساری بقب 200,000 لایک گاب نست خریدین ғафуров акай кучкарсози маём саёд нома бихон. Гап неста иҷода дидем дута ном буда. Ята хайрдин боз саёд буда. Салим Ҷамилов салом. Шарипов Эмомалӣ худо ҷоша пур кунад. Приколои тенҷ буд. Гап неста Руслан Московский район ака канали пештарамона чӣ хел вастанавид кунем? Агар ба номерот кадагӣ бошӣ ба номерот метавонӣ ёфта. Агар зашта дошта боша. Некрӯз Мирзоев салом алейкум акаҷон созен хубен акаҷон мо айтюмен шуморо тамошо дорем. Айноми Шарипов соҳибҷон оделно салом гуфтеста зинда бошӣ акаҷон. Соҳибҷон ассалому алейкум хуш омадӣ айтюмен зинда бошем. салом алейкум ай ноҳияи Қумсангир Хуршед Ятимов. Халил Ҷалимов салом алейкум салом. Шумо хов надорен? Ҳоли нав бедор шидем. Ака чӣ хеле мешава раҳмат. Зиндаву сарбаланду хонобод бошем бародаро ки ин миқадар моро менависем ва мо то ҳозира бо шумоем. Зиндаву сарбаланд бошем бародаро. кучкар мугамбо пухтай шери нари да гап неста Руслан. салом дӯсти азиз кучкарҷон неки ба мугамбо ответи гизала додиш. ответи гизала додумуш велкомеу неки дар ӯ ответ гуфти гапо худум сарчапана рафтум дар амуҷо неки. салом алейкум кучкар рост косау тавақ шушти ё ки прикол буд? Мы коса тавақа шушту Муҳаммад. Прикол как дела которые номер есть. Привет как дела которые номер есть. Чё это за номер? Салом акай кучкар аз Чорку. Хуш омадӣ Меҳродҷон. салом алейкум кучкар сози акамеша раҳмат. Нуралӣ Якубов салом алейкум хуш омаден. салом аз номи ғарибон мардуми ғариби Тоҷикистон хуш омаден. Муҳаммадалӣ Тураев шери нари да Русланҷон гап нест. салом кучкар челлендж стоп қатъи мугамбо и сохта буд. Не сохта не картошка буд. салом алейкум брат. салом ай бачаҳои Файзобод мардуми Файзобод хуш омаден. салом бародар. ва алейкум салом. Суҳроб хон надорӣ хайвон хез ва светои будиниро куш шеф зинда бошӣ бародар кучкар бетмен гап нест бор бухон як бор бухон гап нест зинда бошен Парвиз салом чо кардӣ чорчашма созӣ мешава раҳмат Комрон ай куҷои ваҳдати брат ман ай ваҳдат нестам. салом ай номи бачаҳои Ёвон Сити хуш омаден. салом алейкум ай Москва тамошо дорем саломат бошӣ кучкар гап нест Абдуҷонибу Баҳриддин салом алейкум аз тарафи панҷ хуш омаден Муродҷон офитсал кучкар сума додӣ? Не хай ними сума доду ними сумда коса тавақ шудагӣ. сеюм бораи салом метавон ай Туркия ҷавоб надодӣ чӣ хели
садои тоҷикон хуш омадӣ братҷон. Салом, салом. Сабрина чишмош хира мебина. Салом алейкум, зинда бошӣ шери кучкар. Бой лайка вертушка задум қабул кун. Гап нест чи братдияга теҷе. Худо дар паноҳ хор назана радной. Ҳазор раҳмат Руслан. Али салом айноми бачаҳои Кӯйбеш хуш омаден. Добрый ночью кучкар. Қатъи ту як видео мекардем мо ай шаҳри Екатеринбург. Гап нест мешава оли ҳамаш. Эмомалӣ Одинаев. Якта кинои тарафҳои ёвон Кӯйбеш дар Канин планода ҳаст. Мешава оли ҳамаш мешава бародаро. чуба акина нигоҳ кун 177 нафар дар омада 87 лайка и бахшон камтар безеб. ай ки ҷои ваҳдати брат. Ай ваҳдат нестам ку братҷон. Ҷовидон Мадиев. Акай кучкар ҳамеша сарбаланд бошӣ. Гап нест братҷон. Шумоам ҳамту. Ина дидӣ ҷошда 105 дашид. Салом алейкум Алиҷон. Барои бачаҳои ғарибо байди модара бухон илтимос. Амронов Ҷумахон. Гап нест инам як суруди модар баҳри ҳамин бародарумон суханошона рад намекунем, чунки як суруди модар гуфтак баҳри модарое ки дар ғарибиян кор ва фаъолият барои зиндагӣ рафтагиян. Худованд нигаҳбоншон боша. Як суруди модар баҳри модаро. ёдора модари ғамхоро, модари ғамхору хуш гуфторо. ҳар ки бошад соҳиби ақлу тамиз, модарашро доимо дорад азиз. модарам вақте ки будам ман ҷавон, ногаҳон бемор шуду рафт аз ҷаҳон. модари дигар маро фарзанд бихонд вой, сӯзиши қалби маро пайванд бихон. модарои меҳрубон ҳамеша соябони сари фарзандо бошем. бародарои азиз саломат бошем. модароро эҳтиром кунем. 500 сомон залал карди дӯстам. хай ака дӯст теҷа чико кунем ака. диловар довар. Салом алейкум брат. Ва алейкум салом. хуш омадӣ доварҷон. Исмоил Ҷумабоев. салом алейкум акай кучкар. ба мухлисот бугӯ як бор ба пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам салавот бифиристанд. Худованд нигаҳбонат бошад брат. гап нест. ҳазор раҳмат бародарҷон. зинда бошӣ. кучкар бетмен. чӣ хели созӣ мешава. раҳмат. амин ҷураев. акаҷон ростша бугӯ чанд сум дод Сабрина ва чӣ хел телефон харид. ман гуфтум ку братанҷон. Садриддин Қудратов. сози ака мешава. раҳмат барои суперчат. кучкар дар ҳаққи мо ғарибо дуогӯ бошед. тезтар ба пеши падару модар равем. худованд ҳар як ғариба, ҳар як ғарибое ки дар ғарибиянд иншааллоҳ ба хости аллоҳ ҳамаш бартараф мешава. оле ҳамаш бартараф мешава. боз ба пеши падару модар, ватани азиз ва ба пеши зану фарзандотон иншааллоҳ ба хости аллоҳ бармегардем. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. салом алейкум акай кучкар. зинда бошен. салом алейкум ака бародар. ва алейкум акай бародар. хуш омадӣ кулобдиҷӣ. салом алейкум бародар. ачки мондай. хай ака аями ҳисоби зрения бародарои азиз. и ачкира барои зебуш мондагӣ нестем. и фақат барои ҳамие ки барои зрени дар пот хор нахала радной. русланҷон гап нест. Саъди. салом алейкум алиҷон. салом аз шаҳри Питте як латифа оварда шавад. гап нест. забир. салом алейкум сози хубӣ мешаварама. наимҷон Сафаров. салом дӯсти азизам кучкарҷон. ман аз шаҳри ғарибӣ айноми Насимҷон 46. Насимҷони 46. ҳазор раҳмат. хуш омадед бародари азизам.
ака я реб хон қати мугам бо насиб боша мехонем ҳамаша мехонем акай братан заказ туйда мери бародаро туйда мерем чӣ банем туйда мерем фақат сари тавақ кучкар охирон вақт видеоот шавқовар накардести тенҷӣ боша ма бародарои азиз чӣ хеле ки шумо аҳамият дода бошем ма видеои саҳнача яъне ки ози саҳнача накардестем фақат ҳамин челленҷ стоп кардестем ба ҳамин хотир мо саҳначаи ҳаҷвӣ накардестем редки ягонта зур боша ягонта пешниҳод аз тарафи подписчикон мешавад ва мо амуро мехонем агар ки зур боша ҳатман пешниҳод мекунем сиёмкаш мекунем ва пешниҳодш мекунем ҳеҷ гап не агар ки ягон кас идеяи хуб дошта боша марҳамат бародарои азиз метавонем ки шуморо ҳам идеяи хутона қатиму мақсад ки метавонем ки ёрдам бикунен идея муда битен ай аққоратои гапои безебда ай уда хуб боша як идея хуб боша бо беҳтар мешавад ки мақсад ки мо идеяи шуморо пешкаши подписчикон яъне ки пешкаши бинандагон мегардонем зиндаву сарбаланду хонаобод бошен ака ҳамиҷада нигина шарипова буд чорни кадим ака вай ака гапои безеб бисёри бад гап задесавдак ба ҳамин хотир ман мегум тонаку бародарои азиз касе ки дар иҷа я ақорат мекунад ё ки ягон ай оча ё ки ай инам гапи оча суханои оча модар падар ва апаву хоҳар хеле чизо боша калимаҳоро мо я намуд кардагем ки ҳамин калимаҳо автоматически чор нида мераванд барои ҳамин қамал гуфта будем ку ақоратои безеб накунем иҷа апаву хоҳаро модаро медурӯянд дар иҷа медурӯянд ки суҳбат кунем ба ҳамин хотир касе ки ақорат мекунад автоматически ти кто такой давай до свидания ти кто такой давай до свидания ҳамин хел мешавада бародаро и ай тарафи яъне ки хоҳиши подписчико буд ки ҳамин хел ақоратҳоро илтимос бародар чор нишон бикӯ ба ҳамин хотир мо як намуд программа ҳаста касе ки ютуб дора ира ҳама худаш медона ин настройка ҳамин кор карда мешавад барои ҳамин хатар бародаро хафа нашавем касе ки ақорат мекунад чор мерава боз ҳам якбори дигар узр мехоҳем хафа нашавем стоп челленж акалан брат дар як ҳафта дар ҳар як ҳафта бурор мо кӯшиш мекунем кӯшиш мекунем ки мо дар як ҳафта 2 бор бурорем дар як ҳафта 3 бор бурорем лекин ура момент дора ин ҳозир ман намедонам ки дар кадом ҳолат ура ма бояд стоп битим яъне сабринара ма стоп битим ва чӣ ответ битим ба ҳамин хотир мо идея мекунем ки мақсад ки айвай чӣ хеле ки ҳама нависанд ки айвай жёстки буд ман мехоҳам ки айвай да жёсткитараш бикунам барои ҳамин қадар барои чӣ кучкар бояд гуфта намонам ки дӯстони азиз ҳозир дани момент сабрина дар беморхона бародарои азиз ба ҳамин хотир мо ҳоли челленҷ стопа ягон маслиҳат накардем ҳоли мақсад ки бурорум ё ки набурорум ё ки ответ битум ё ки натум ба ҳамин хотир мо вақте ки сабрина иншалло ба по бихеза ҷавобуш битиянд ҳатман челленҷ стоп ответи кучкар бетмен ба сабрина шоева мешава ва шумо дастгириҳои шуморо ман медонам ки 100% медонам ки нашод челленҷ стоп ман ягон парво надорам барои просмотрошу барои лайкош ба ҳамин хотир медонам ки шумо мара дастгирӣ мекунен барои челленҷ стоп ҳазор раҳмат отлично дуо мекунем ки сабринаҷон ба по бихезаву боз ба челленҷ стоп бар бигарда ман худо мегӯям ки ман ҳозир як соперники мақсад қатима як соперники ғалтидагие ки бовар кунен чӣ қадар мустаҳкамай чӣ қадар бақувватай мақсад ки любой корада любой челленҷ стоп ки мақсад ответа тоқат мекунад ва як гап дора ки ман фақат мегӯша ки хафа шидӣ мегарда як гап мега чӣ матада арӯсум мега ман хафа мешавам ман ба ҳамин хотираш уважатш мекунам респект айноми ҳамаи шумо ба сабрина шоева ва дуо мекунам ки сабринаҷон агар ки дар эфири ма боша худованд тезтарак соз шавӣ тезтарак бар бигардӣ ба челленҷ стоп тира подписчико ждат доранд худованд нигаҳбонот боша сабрина ҳама каса дуо мекунем бародарои азиз
худованд ҳамаи шуморам нигаҳбон боша, ҳеҷ гоҳ ягон кас дар хонатон бемор нашавад. Ман медонам чӣ қадар бемориҳо ҳастанд, яъне ки гуфта намонем ки ҳама безебаш ҳамие ки як камбағал агар касал шава, бовар кунед чӣ қадар безебай, чӣ қадар безебай. Ай сарам гузаштагиай, ман ҳамашам медонам. Ба ҳамин хотир дуо мекунем ки ягон кас бемор нашава ва даводави дар больницаҳо мекунанд нашава. дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон боша. ҳеҷ гоҳ бемор нашавед, худтона эҳтиёт кунед. Ба бисёртар мардуми ғариб дар ғарибиен шумо, ба ҳамин хотир бародаро худтона эҳтиёт кунед, ягон намуд касал нашавед. чӣ қадар мегӯянд ку аввало мегуфтанд ки эҳтиёт ними ҳаёт, леки ҳозир баръакс шидагиай. эҳтиёт полни ҳаёт. барои ҳамин қадар дуо мекунем ки тезтарак раҳо ҳуй шава, шумо ба ватани азиз, ба пеши падару модар, зану фарзанд барбигардед. боз ҳамун давраҳои пешина, боз ҳамун вақтҳои пешинае ки дар болои зонуотон фарзандотон мешиштанд, дар паҳлӯтон падару модаро мешиштанд, боз ҳам ҳамун рӯзо биёяд иншааллоҳ, ба хости Аллоҳ ҳамаш. зинда бошем бародаро. барои дастгириётон, барои тамоми дастгириҳои шумо мекунем баҳри мо хирсандам ки шахсан ман худам хирсандам ки намехе дар бари ман ҳастен, намехе дӯсто ба мисли акаи Маъруфшоҳ, Ҷомиҷон, Антошка ва Сабрина ва кулли подписчикое ки дар ҳамин ҷо ҳастанд, ҳазор раҳмат. барое ки ман модарам бемор буд, дар беморхона буд. ҳамаи шумо дар бари ман рост буден ва дуои хайр карден ва дуои нек карден баҳри модари ман. худованд модарои шуморо нигаҳбон боша. зинда бошен. раҳмат алиҷон барои модаро. ҳазор раҳмат. зинда бошен. зиндагӣ гузаштагӣ зинда бошен. рост мегӣ акаи кӯчкар номерои самандара бите. акаҷон хитон будем самандара дар ҳамун чизаш бинависен, ман номероша надорам. салом мегӯям бо хушрӯз тоб накардем. хай акаи мешава. Мешнаси ё не барнома чӣ шид? Акаҷон барнома мешнаси ё не мешава. Зафар бачаи мамара намехонӣ? Ай Америка наистесамад гап нест хондесамад ку. Акане ки худат ами Зафар ҳами раҳо маҳкамай. Ту чихе якдам мегӯ ки ман дар Екатеринбург гуфта буд як бор дига гуфта ки дар Самараям, бо ҳозир дар Америка. ин раҳо маҳкама, ту чихе рафтаси ягон роҳ неста ки ина мардум мехоҳанд ки ба Тоҷикистон барбигарданд. ягон роҳш боша бугӯ охи мардум биёян охи. ина мо ҳами акара аҳамият метонем. Зафар касе ки медона, касе ки ҳами сообщениёша хондагӣ боша, ман хе дар ёдам ҳаста ки ҳамин бародар ё Екатеринбургу ё ҳами Москва худаш гуфта буд. ба хиёли ман ҳамин хе буд. ин ҳозир ин бародар мо дар Америка. касе занг зад. бародарои азиз, илтимос дар вақти эфир, илтимос бародаро аз шумо як бор дига хоҳиш мекунем ки дар вақти эфир занг назанен ва суҳбати худмона қатъи шумо идома бидем. ҳазор раҳмат барои дастгириётон. бародарои азиз, боз ҳам гуфта намонем ки лайкҳо камтаранд. лайкҳоро биҷиқен ва суҳбатро идома медиҳем. ответи мугам бо доди маъқул шуд. гап нест. зинда бош. акаи кӯчкар чихел шид. хай ака хитон дидем ку чихел шидак мақсад ки дар челенстопи хидмат сӯзондум. мақсад 500 сомон хидмат сӯзондум. хай ҳеҷ гап не. Не ки ман то ҳозира фикр кардастам ки ҳамун чизе ки ман туи ҳамун буд мегуфт ки айман нест. Не ки қасам хӯрд, ман боварш кардам. ба ҳамин хотир ман хестам пули ҳамаи аморо додам. умарҷон шараф не ки ягон шӯхӣ гап нест. қатъи мугамо чихел ришад кади. хай ҳамихе ришад кардем ки мақсад ки якдигарфаҳмӣ буд. маладес кӯчкар. раҳмат. акаи кӯчкар челен чихел шид, зур шид. ман худам самолёти шахсӣ дорам. гап не Зафарҷон. я бало ки ҳамин бародарои азиза ба ҳамун самолёти шахсӣ биёр охи Тоҷикистон биёр. музаффар. Сабрина телефон харид. ҳо бародари азиз,
Салом, салом, Лола 2005. Салом, Лола. Акай кучкар чӣ ба мухӣ кард? Мугам бо мухӣ кард. Намедонам. Меша соз раҳмат. И зафар чӣ ҷин дора? Мумкин. Салом, Лола. Лола сози хуби бача надидем. Ман гуфтам ку дар ин эфири ман ҳар чӣ шиданаш мумкин аст. Ошиқӣ шиданаш мумкин аст. Мақсад ки ҳама чӣ мумкин аст бегум ку. Акай мушкили зиндагӣ чӣ шид? Мушкили зиндагӣ фақат шумо медонед ки дар эфирои Акмал Ҷумаев бидроен ва буфаҳмед ки чӣ гап шида бошад. Мебро ё ки не? Брат, номерота бугу. Номероро фақат мегем охири эфирда. Ҳатман номерома мемонам, бародари азиз. Акай кучкар дар челенстоп шумо худтон неки сӯхтен ака. Мугам бора итарӣ намон. Кӯшиш мекунем ки ягон чизи беҳтарин бо ответ бидем. Акай кучкар номерои хита буте. Гап нест, ман номерома метум. Ай Мугамбо хафа шидӣ? Ман ягон чи хафа нашидам. Хая ки и бозии мо ҳамин хела ки дар ин бозӣ сӯхтанашам мумкин буда. Яъне ки худам ответи худам да худам сӯхтам. И якум бор шид ки мақсад ки дар бозии худат хита бисӯзонӣ. Неки бисёриҳо гуфтанд ки ответа айсар буда кучкар, барое ки и ответ мақсад ки нашид. Охирон промои эфирда номерои кучкара мемонем, метем, баъд гап занем. Гап нест. Ризоев Ҷомӣ. Салом. Салом алейкум брат, неким зур омада серьёзно. Гап нест. Салом алейкум кучкар. Ва алейкум салом. Челленж чӣ хел мешава ва қати Мугамбо. Қати Мугамбо ответ чапак бисёр мешава ба хиёли ман. Ва алейкум салом акай кучкар. Хушомадӣ Лола. Нурбону медиа. Салом аз номи Пабло. Салом алейкум. Мугамбо мардак набудааст ака. Не чӣ ба яхе наген. Брат чикорай дар эфир? Ҳичи не, имҷода шидем пенсия жда дорем. Ака ягон худодод бугу илтимос ягон як бор худойдод бугу илтимос. Худойдод дӯсти азизам, хушомадӣ. Саломи хидмат ба ту мерасонам. Ака салом алейкум. Эй чокат челенстоп хелиши. Хай ман мегум ку бародари азиз дар челенстоп чӣ шиданаш мумкин аст. Сози хуби саломатиё чӣ хела мешава? Раҳмат кучкар баъди челенстоп мулло овардӣ хонди. Ҳамин хела. Нурбону салом. Дӯстони азиз, вақте ки челенстоп ҳамин хела ки ҳар кор шиданаш мумкин аст. Барое ки ай саперник ҳама чӣ ждат кардан мумкин аст. Мо намедонем ки чӣ гап мешававу, неки бояд ждат кунӣ ачи яки. Мақсад ки ҳамон вақте ки челленж уже чӣ рафт, чизи бишава, мақсад ки мешавада. Зафар гапат надорам акай Алиҷон, ман шӯхӣ мекунам. Ман Москва даем, мара нахондӣ, барои ҳамин навиштамат. Гап нест. Акай кучкар чаро гиргалӣ қатӣ нест? Гиргалӣ ӯ отдельно гурӯҳи хича дора. Мақсад гурӯҳи як гурӯҳи яъне ки як студияи хича дора. Мо фақат дар киноҳо якҷоем ва дар корҳои мақсад эҷодиё мо якҷоем, не ки ҳозӣ мо якҷоя нестем, барое ки вай дар хонаи хича, мо дар хонаи худмон. Мегафон кучкар 500 сум додӣ? 500 сум не, ман 300 сум шо додам. Ба фикрам 300 сум будам хебуд. Акай Алиҷон чӣ хел мешава? Раҳмат. Алиёр таға зан дорӣ? Шукронаи Аллоҳ, зану фарзанд дорам. Кучкар киноя зур гирифтӣ? Гап нест. Акай кучкар нависагии мая нахондӣ ё успед накардӣ? Намедонам, Зайнаб хонда будам ку. Салом Нурбону. Кино бениҳоят маъқул шид. Гап нест. Салом акои кучкар. Ва алейкум салом. Ака апай Сабринара чо карда ҳамиқа менависам, ответ наметӣ. Сабрина ака ма чиёра ман намефаҳмуму. Мақсад иншаллоҳ рӯзҳои наздик мо ҷияндор мешем. Ба ҳамин хотир дар беморхона мақсад ки лечение дестиян. Саломат бошед кучкар. Гап нест.
ака апай Сабрина саломат бошед, созен хубен, мешавад аб бача чӣ ба пасудоша шушти. Хай ака ҳами хешидак, зинда бошӣ, брат бошӣ да, гап неста. Ҷагвар салом алейкум, ай шаҳри Олмон, Алиҷон брат сози хуби, мешава, раҳмат, ҳазор раҳмат. Теҷек Германия кӯчкар сози тенҷи салом бар ҳама. Теҷа Германия як бародари мо ҳаст ки дар Олмон аст. Ҳамин бародар нашод мошин қадима чахчах кардагӣ буд. Мақсад ки як бародармо дар ҳаминҷа Ҷанобиддин буд. Гуфт ки мошинта 40,000 сомон мехарам, ки мара фреб кард. Ина Теҷа Германия гуфт ки ака ҳамун 40,000 ҳамуда матада як мошини ҳазор раҳмат ба бародарам Теҷа Германия. Бисёр мақсад ки кӯшиш кард ба ман чӣ намуди мошинаро ёфтак, не ки хай камтар сабаби ки мошина нахаридак фреб кардак бара қадар бара бибахш. Кӯчкар сози тенҷи саломатӣ хуба мешава раҳмат. Ай ки ҷои ака? Ай Тоҷикистон. Ҳо ака пасуда шушти шидӣ шуштум дар эфир шидум. Кӯчкар сози номеро телтагу гап нест. Саидов мегем ака зан дорӣ? Шукронаи Аллоҳ зану фарзанд дорем. Салом алейкум, вотристай хуб будай. Чӣ вотистай чие? Салом, ай номи 18 чӣ поворота Фархор. 18 поворотаи Фархор. Хушомаден азизҷон. Мегафон салом кӯчкар 500 додӣ? 500 не 300 бахоло. Ака суми ёрӣ бугӯ боед и хел намешид. Айрӯи мардакӣ набуд. Хай ака ман намедонам, вай қасам хӯрд ки ман ту айма набуд. Сози ака мешава раҳмат. Нурбону привет, как дела? Салом алейкум кӯчкар Бэтмен. Баха хушомаден. Сабрина таваллудиш чандай? Салом Лола. Дар сари Мугамбо зеленка брезгавд. Салом ака, медонӣ ки дар Тоҷикистон 9 миллион одамаем, не ки ман якум мухлистонум. Медонед ҳу акаҷон? Абдулламон Муҳаммадиев. Гап нест додараки азизам, раҳмат барои суханҳо. Зафар акай ютуб пул кор мекунед, тақсим мешава. Тақсим мешава. Салом аз ғарибӣ. Ва алейкум салом, хушомаден. Акай кӯчкар барои чӣ 500 сомон додӣ? Барое ки ака вай гуфт ки ман нестам, мақсад ту аймара нахӯрдӣ, бара ҳамин хотир. Акай кӯчкар саломатӣ соза, шукронаи худо. 21 бор саломот метам, алек намегирӣ. Оятло ба хёл нав дуромадию, ҳамин гапа гуфтӣ. Пасуда чӣ ба шуштӣ? Барое ки вай набуд. Кай кино мебуроянд рӯзои наздик кӯчкар. Ин прикол буд 500 сомон. Не ҳақиқат дора. Ина бовар намекунам, бо хутон бренд ҳамун ресторани Бунёд бипурсен ва бигӯен ки чӣ гап шид. Кинотон давом надора? Дорам. Чӣ ба ачки мондӣ? Салом алейкум. Абдулхайр. Салом алейкум азизони дили ғарибон, зинда бошен. Акай кӯчкар зинда бошӣ, як суруди ғарибӣ бихон акаҷон, ба хотири ғарибон илтимос. Шамолак мевазад бо барги гандум, мусофир гаштаюм дар зинда бошен. Ака бешӯхӣ сумои хурдагӣ Мугамбура вақта додӣ? Додум. Привет. Не ки худата гап нест, шумодам гап нест. Привет. Роман 0203. Антошка чихел шид ба фикрум, ай ҳаму гурехтагӣ дига нами касе дар кор нест. ба хёмам хеле коро. Хёмам инҷа дидест ки дар эфирем занг наза охи. Ман гуфтам ку баъди эфир ман чахчах мекунам. Эфир дидест ки дар ҳамин эфирем барқас кардест. баъд чорни мерава, баъд мега ки чӣ ба мара чорни кардӣ? Кӯчкар ман шуморо ганда ҳурмат мекунам. Бугӯш номардӣ сахт кард, бояд ҳамеша мард боша. Сорбонҷон ҳамаш 100%, ягон гап хабар нест. Салом алейкум. Гап нест, лайка гирифтем. Эфир часпид 5 бор.
5 бор занг зад, охин 5 бор ами одам ки дар мидроне занг задага. Кучкар: салом алейкум бачаҳои теҷаки ваҳдат ба ҳама, зинда бошед. алиҷон брат, зинда бошӣ, худованд нигаҳбонат бошад, доимо ҳамин хел хоксор бошӣ, шерина гап нест, ҳазор раҳмат. лола сози: кучкар натонистӣ мугамбуро қабидӣ. хай ака ҳамин хешид, як номи мухлисат эшон ном дора, як эшон бугӯ. эшон хушомадӣ. кучкар сози: алиҷон бародар, барои чӣ ҷавоб наметӣ? яъне ҷавоб додесем охе 5 бор. раҳмат барои суруди ғарибӣ, гап нест. мухлиси хитем ака, саломат бошем бародарои азиз. боз ҳам ногуфта намонем, ҳамеша худтона эҳтиёт кунем. тоҳир: мухлиси хитем ака, салом алейкум аз шаҳри Сочи. кучкарҷон: хушомадӣ, раҳмат. конкурс намекунӣ кучкар? охи чира конкурс кунем? як опел дорам, амира конкурс монум. ина ки розия ки ами опел караван ма дар конкурс монуму ва ира буфурӯшуму як мошини дига бигирам. ина ки мехоҳа ами кора? ина ки мехоҳа? ина бигӯен ки ма бик ами кора, ман ина мекунам. салом акаи кучкар, шом бахайр. зарина аслиддинова: хушомадӣ, ҳазор раҳмат. шумодам шом бахайр. салом ака. ва алейкум салом. гап нест ака, ман мухлиси худатам, ба пеш мо ҳамавақт қатитем. ҳазор раҳмат Фаррухҷон. баҳром: салом брат, чӣ хеле бадай косашӯӣ? хай ака мешӯи, ака дига чӣ мекунӣ? салом брат кучкарсозӣ: ман дар як ҷое ки калон шудагиам, баъд дар уҷа ҳамин хел буд ки коса тавақ мешуштӣ, либосҳоро мешуштӣ, тамоми корро мекардӣ, пол мешакидӣ, туалетҳоро мешуштӣ, ҳамаи корро мекардӣ. барои ҳамин қадар ин чиз барои ман западло нестай. ман ин чиза западлорам намедонам. чизе ки мақсад ки хай шид, ака вай кори шидагие. ира ягон ҷои айбам нест. салом брат кучкарсозӣ мешавад. салом кучкар ака, дар инстаграм дастгирӣ кунен абу моҷир. баъд сума додӣ? не, нимша додам. зинда бошӣ, барои эшон гуфтан худо ҳоҷӣ шавӣ. ҳазор раҳмат, гуфтагиёт бишавад бародари азиз. акаи кучкар класс 199 таъина 237 кардем бо. кучкар клипи нави қадам кай мебирояд? шуморо дар ютуб дар навор биден, буромад мекарден. мешавад, мебирояд ба хиёлам ҳамин наздикиёда. бикун акаҷон, бикун меган. акаи кучкар салом алейкум, ҳамун челленҷи қатъи мугамбо рост буд? пасуда шуштен. кучкар Фархор моҳи хӯрӣ биё. гап нестай. мардуми Фархор зинда бошед. акаи кучкар Сабрина шукун неста. бародари азиз бойка, Сабрина худо ба шукр шавҳар дора, фарзанд дора. чанд сум фурӯхтиш мошин? то ҳоли мошин ман нафурӯхтам. фурӯхтаниши мошина ака, ма мақсад ки намедонам, охе касе ягон сум нарх кунам, мақсад ки ягон сум буфурӯшемша, ҳадаҳа бирем як мошин, як зафира бигирем. охе чойкачирам ба ин нашидесай дига. ӯ рӯз ҳама дар эфир касе буд, дида буд ма ки гаӣ қабида будам. хай барам мошин бигирам маҳкам кунам. раҳмат Зарина. али алиев: салом алейкум бародар, аз Москва, Россия. бародар ҳами салистони гере иқбол кихон. бародар зинда бошӣ. киҳоян салистони гурӯҳи иқбол киҳоян? бародар зинда бошӣ. салистош Искандар буд ва Ҳасан Ҳусейн буд, Дилшод буд, Диловар буд. хай главниёш ҳами солисташ Искандар қатъи Ҳасан буд ба фикрам, ё Ҳусейн буд. бисёр ман мухлиси ҳамин гурӯҳ будам. то ҳозира ҳамин гурӯҳ дар ман мухлисам. мақсад ки бисёр сурудҳои беҳтарин мехонданд. сурудҳош то ҳозира дар ёдам ҳастай. ту ёри ман, ту ҷони ман, ту ёри нозанин, туро ман дӯст
می‌دارم. همه خیلی سرودا بود. با چی بود؟ به وفا یارم. خیلی سرود اکا شادروان احمد ظاهری بود. خیلی یا با دوباره زنده کردن. بسیار بهترین گذشته بود در همون وقتایی که گروه اقبال بود. چند ساله اکا 30 ساله کوچکر метони мугам бора ранги индец пушокошкати кунили моз. چی حال داری کوچکر بهت؟ من هیچ نه، اینجا داشتیم خطی شما برادرو گاز دستیم. من تو را زدی دیگه کوچکر. اوه خطی انتوش که زدیم، انتوش که وقت سمتی دا گریخته. که بهت من چوکاری هیچ نه. موشین تا چند گفته استی موشین اخی اگه نرخ احساس کنم مقصد که اگه شما چه خیلی که میدونین ما پیشنی های موشین مقصد سون کار میکنم، زندگی ما پیش میبرم. خیلی اگه سومی ساز باشه مقصد که میفروشیم. بسیار برادرو گفته که یک کنکورس که امورا قیمتتر بروا اگه موشین زور بخر گفته استی. خیلی من نمیدونم. خانه طرفای مردان دا یکه این طرفای مردان ما اس نظرов ای کالخوزی روسیه ابو مهاجیر خوش آمدی اس نظرов. акай кучкар ҳолам чой мекашонӣ? ма қатъи ҳами опел чой мекашон. бародаро дастгирӣ кунен, суперчат нависен, савоб мегирен. эй сорбон 99 чӣ ба худат наменависӣ? умарҷон шараф чандш мегӣ? хай ягон сум ака шумо бигин. салом ака сози бачаҳои сарбанд гу ғарибӣ дем. бачакои сарбанд ай ғарибӣ хуш омадед. салом бетмен. салом алейкум. чӣ хел кай ответ мети сабрина да интизорем. ҳами сабрина ки ай беморхона биромад ҳатман ответ ҳастай. ака як суруди модархонаен гап нестай. нархи мошин та газа. нархи мошин хаям 40,000 гуфтестам. бо хахтон чанс қиматтараш бихарем боз зур мешавада. фарид дар куҷо аст? фарид дар хонашонай. акай кучкар телефони нав хариди ҳо? мугам бо ҳушёри бадай. айна нигоҳ кунем бародарои азиз. бародарои азиз ма як чӣ мегум тона шумо бовар намекунем. абдулаҳмон маҳмадиев 7853 бк 01 акаҷон номерои мошин таямияй. ана номерои мошин ма худам аз ёд намедонам. бародар номерои мошин ма медона. анака нигоҳ кунед 7853 бк 01. ака шумо худтон бидонед ки ин бк 01ш чӣ мешавад. бк яъне ки биқаи кӯча. биқаи кӯча мешава ва бетмен кӯчкар мешава. инем хеле номер гирифтем ки мақсад ки бк биқаи кӯча ва бетмен кӯчкар мешава. акай кӯчкар ма ай колхози Россия як дастгирӣ кунен абдумоҷира. свети мошинет чӣ хелияй кабуд очки на зебидай така. и барои зебидану на зебидан нест. и барои тоза барои зрение. кӯчкар салом гуфтестан шуморо бачаҳои колхозобод зинда бошен. зинда бошед бачаҳои колхозобод. сорбон акаҳо дастгирӣ кунен, суперчат кати нависен, савоб мегирен, дастгирӣ кунен. 30 сола сози брат чокади кай тарафи бохтар миёӣ? насиб бошам миёем. дилак мс оригинал. салом алейкум. салом алейкум акай кӯчкар ма я идея хуб дорум. чихе қатъи ту дастсвияз бурем. ози охири эфир да номероро метавам ҳатман дастсвияз буру. кӯчкар кайф дар тоҷикистон роҳат карда гашти? иншалло шумо ҳам мебинед. сағира зарфшӯӣ наз буд. гап нест. ита бачаи хуб метавӣ дар бозиҳот ҳам харасат мекунӣ. фикр мекунам хеле гузалаи. 1 миллион. лоло салом. салом алейкум акай кӯчкар. ва алейкум салом. салом алейкум. ва алейкум. ҳазрат тенҷи мешава раҳмат. гап нест. гап нест. зинда бошӣ. медонистай ман фикр кардам намедонӣ. искандар қаландаров ва шодравон ҳасан вализод. гап нест. ма ака мухлисиам бародаро. мухлисиам бародаро. кӯчкар хурмо чанд сумай дар корвон? ту мара чой бупурсо. хурмо чӣ медон? хурмо чанд сумай?
Чиба банисадай Сабрина чокадай. Ака суми салата намед. Я ҳамаша яҷва кардем додем. Ма туй кунам, ака фарёд мекунам. Миёй акао миё. Кучка шери нар брати мо. Зинда бошен, зинда бошен. Шумоам брате, не брат. Брат за братен шумо бо. Як барои суруди модар маҳалли ҳоли мехонем бародароз. Навака хонда будам. ҳоли як хело ҳаётшон буброя. Баъд мегӯянд ки як байда фақат мехонем. Мегӯянд ҳар гапо мегӯянд охе. Салом алейкум този танҷи шаб бахайр. Раҳмат, раҳмат. Салом алейкум, айноми Муҳаммадшараф, Истанбул кучкар. Гап нест хисрав. Сабрина дар больница чӣ мекунад? Худо шифо диҳад. Ҳамин одамо дар больница чӣ мекунад? Ҳамин бемор дар больница чӣ мекунад? Ин як савол. Бемор дар больница чӣ мекунад? Браҷон спартификаи Горилла зебидай ку. Беҳтарин, яъне ки ширкати Горилла бо мо ҳамкорӣ доранд. Яъне ки сарпарасти гурӯҳи кучкар, яъне ки Горилла, ташаккури зиёд мегӯем ба ширкати Горилла ки ҳамин қадар яъне ки ҳунармандо моро интихоб кард, дар мо боварӣ кард ва ҳазор раҳмат барои дастгириёшон. Беҳтарай. Ҳамин любой ҳунарманд агар ки як спонсор надошта боша, мақсад як ёрдам накунаша, бовар кунед бисёр сахта, бисёр вазбина. ҳар як видеоро бироварданаш, ҳар як монтажи карданаш, ҳамаи иплай. Ба ҳамин хотир ҳазор раҳмат ба ширкати Горилла ки моро дастгирӣ мекунанд. Сабрина дар больница чӣ мекунад? Худо шифо диҳад. Ҳазор раҳмат. Браҷон спартификаи Горилла зебидай. Зинда бошӣ кучкар. Салом алейкум кучкар. Мегӯям бо вешна дарди ишкамай ку. Ина дар мегӯям бо те. Гап нест барои гамбурго. Нурбону как 5000 сомон дар гӯш мехарид, 80 бор манту мешид. Ака чӣ хелӣ кунем партон сума? Сорбон 99. Хая худат ҳамиҷоя худат нависӣ. Гуфтӣ ба суперчат чӣ хел партоем, ба суперчат бинависӣ. Хай худат медонӣ як. Салом аз номи Ғиёсиддин Ёвонӣ. Хуш омадӣ Ғиёсиддин. Пранки қирғантӯбе партофтӣ. Паранки қирғантӯбе партофтӣ. Я чӣ мегӯям бо тра ака хела сунда ғалтон ака ве брат. Гап нест ве. Акай кучкар ба туй баш кинобуден мебин. Ба шаҳри Конибодон меоед? Чӣ бане даъват кунем, мо меоем, ҳатман меоем бародари азиз. Солистои гурӯҳи Анис киҳоянд? Шоҳи эстрадаи Тоҷикистон Кароматулло Қурбонов мухлис ҳаст. Як сурудша намехонем? Ака туйда пасудамойчик дар корай. Гап нест акаҷон, пасудамойчик ки дар корут боша ҳатман заказ ки ман меом. Заказ як қиматтар аё хай я бало мекунем меоем. Чӣ хели партон сума дада? Чӣ хели партом? Ман намедонам. Религион ислам. Ҳазор раҳмат барои суперчат. Хай биё як дар ҳаққи мусулмонон тамоми рӯи дунё дуо кунем. Беҳтарин сухан. Раҳмат барои суперчат. Салом акай кучкар. Саломатӣ чӣ хелай? Шукронаи худо ҳамаш тенҷай. Кучкар як духтара қатид мегириша дастгириш кунӣ. Кияю айкиҷоай? Гап нест ака, гап нест. Салом. Касал шидай рафтай айкиҷо? Медонӣ ки Сабрина чо мекунад дар больница? Чида намехандӣ? Механдам. Ҳа. Салом алейкум акай кучкар. Коронавирус шида Сабрина.
اینمی گپو بزه اینمی گپوی بمانه چی در کنه برادر عزیز. Assalomu alaykum chixelisozi خوبی aka بقبل که برات گابنس تجت جان تجه aka номеро та биёвам партом сумака габнес амиту сум парто ки боши габнес моли картама мемонум бу партоба. Салом алейкум акай Алиҷон, инами бародармон кӯшиш кардеса мехоҳам мега ки сумуд бупартон сумуд бупартон ҳозир ки розия ки ман ҳами номерома битум ҳами номерои картама битум ҳами сум бупартоя ита гуфтеса ку ҳами рост мега ё дурӯғ баъд мефаҳмем да номеро та навес ина бо навеста. Салом ай дӯстӣ хушомадем мардуми дӯстӣ акай кӯчкар мегӯям бо оли бо просмотрош зиёд шава бо хичам мекан ака. Аки ма кордор нестам ака, ма фақат хирсандам ки просмотрош бихеза подписчикои зиёд ҷамъ кунам, ма хирсанд мешавам. Акай кӯчкар мешиносӣ ё не? Мошина алиш мекунем. Чӣ мошин дорӣ ва ту? Ваҳдат Телмон бугӯ кӯчкар. Ваҳдат Телмон хушомадӣ ачкё да гап нест ма дар бохтар пранк кардӣ кӯчкар бетмен. Ман дар бохтар ягон бор пранк кардагӣ нестам. Салом кӯчкар арестанс ворам вешно брат не преживай брати гия зиндон берун шавем ака алоқа мекунем. Гап нест худованд шуморо дар озодӣ бубинем иншаллоҳ. Тезтарак мошинта ба лиганзе алиш мекунӣ ку гап за чӣ фикр мекунӣ? Не ака ба лиганзе алиш намекунам охи ақаллан ягон зафира бугӯ ту. Кошки ҳамû ман туро намехӯрдӣ раднои дилум сӯхт за шумо. Хай акам хелиши салом ака чой кабуд зада гашт теҷекида. Хай акам хела салом кӯчкар бетмен ай номи акаи ҷамшед ай Москва сози хуби братишка мешава акаҷон ҳазор раҳмат акаи ҷамшед хушомадед. Кӯчкар номардӣ кард нисбати ту мегӯям не хай ака бозиай. Акай кӯчкар тарафи Исфара меоӣ? Насиб шумо даъват кунед ҳатман меоям. Ай Қуввантепай мегириш хати дастгириш кунӣ? Хай мегирем ҳеҷ гап не. Ака ҳо 40 рубл партоен катта дошта бошем партоен. Ҳар кас ҳар гапи дурӯғ мегӯяд чӣ дар кор? Ҳамира мегӯм охи ин авоз бонависа ки ака ҳо 40 рубл партоен карта дошта бошен партоен. Ака мега ки 40 рубл мегӯям карта 40 рубл партоен мега. Гап нест ака мепартом табраҷон. Ҳар кас ҳар гапи дурӯғ мегӯяд чӣ дар кор? Салому алейкум сози ака мешава раҳмат. Ама парто салом ака чо кардӣ мухлиси ашадӣ ай тарафи ғарибӣ зинда бошен Муҳаммад Ибрагимов. Салом алейкум ман розиюм кӯчкар ба пеш ҳазор раҳмат. Ака гарени ахмақтон кард гарени зиқ шидем ака. Хай ҳеҷ гап не ака ба як бозиай бо ина созем. Мерседес салом алейкум акаи кӯчкар. Салом алейкум канала реклама кардан чанд суман? Ира фақат ака оли эфир баъд охири эфир дар чира мемонем номерора мемонем ҳатман занг бизад нашуд реклама чахчах мекунем ака кӯчкар натури ганда гул зад мегӯям бо хай гул зад мех зад ки ака чӣ ба шуморо ихелӣ кардаг мегӯям бо дар челенҷ стоп и набарота абарот шидам хелиш. Акай кӯчкар ман хоб дорум радной ма да Южный Корея ҳаём ждат кунум шинум ба кай ту охи эфира тамом кунӣ номеро та бите. Гап нест ин овози номерора менависа марҳамат номерора бинависен. Касе ки ҳамин номерои кӯчкарбет менависад дона марҳамат бинависен. ҳамин бародармон дар Корея будай
ҳамин номероро бигира. Баъд дар Мерседес. Ака биги лайка ай кӯлоб овардем. Гап нест, халта овардем бугохи. Акай Алиҷон, мо ай шаҳри Қурған, ман мухлиси ашадии шумо саҳнаҳои кам шидасай. ҳолӣ мешавам аша иншалло ҳами соқу саломат Сабрина буброя мешавад. Кӯчкар шумо сумда баландӣ ҳеҷ вақт беҳтари чизи бораи мо шумоем сум не ака. Гап нест Сабрҷон. Аз номи мардуми Моғиён салом. Хушомадед Моғиён. Салом Нурбону. Акай Кӯчкар тарафҳои Қирған намеоем? Меоем насиб боша. Ба астричи Алиш не астрачи не, ҳамин фақат ё караванои ё караван боша, ё Зафира. Чой кашидан дар кура. Салом аз номи бачаҳои Оренбург. Салом. Ҳама касабоз ҳам як бори дигар саломи хидмат мерасонам баҳри шумо бародарои азиз. Хуш омадед. Салом аз номи бачаҳои Кӯйбе. Салом ба шумо. Ваалайкум салом. Салом алейкум брат, коруборо хубанд? Шукр. Кӯчкар салом алейкум. Акай Кӯчкар хонат банкдамондӣ. Салом аз бачаҳои Оби Гарм. Хушомадед. Мешава ака 15 нафар ба як тел тамошо дорем. Ака имод мадаҳаст тела кам парто ба номи Самад Сабон салом гуфтастиям. Зинда бошем. Салом алейкум. Заказҳои надодӣ ку Кӯчкар? Зинда бошем. Ваҳдат хушомадед. Лайк овардем аз Санкт-Петербург. Ҳамна стоп Кӯчкар тарафҳои ғарб намерай? Мерем насиб боша. Мерем бародаро, мерем. Али Сатторов. Ассалому алейкум. Аз номи бачаҳои Данғара, мардуми бекорхӯҷа аз хоб безори Тоҷикистон созем. Саломатиҳо хубанд? Ака цетимугам чишида безеб шида. Салому алейкум. Ваалейкум салом ба ҳамаи шумо дӯстони азиз. Ина 301 лайк аст, 100 подписчика. ҳазор раҳмат барои дастгириҳо. ҳазор раҳмат. Чандта подписчик дорем ака? Подписчикома дар ҳамуҷа ина бромбардагием ку гӯй кардагием охи. Қарис 300,000 подписчик дорам охи, 400 дорам намедонам ки. Акай Кӯчкар як саҳнача бинависам бозиш мекунем чӣ бане? Салом, стоп гуфтум, стоп накардӣ. И челленҷ буд, бой додӣ дода. Гап нест бандаи Аллоҳ. Салом брат, 15 рӯз пеш гуфта будӣ пранк сёмка шидагиай бохтарда, ҳозир мегӣ не чӣ хел фаҳмӣ? Ма дар бохтар пранк сёмка кардаги нестам. Ака хеле перепутат кардистӣ. ҳамон мошинта кай нав мекунӣ? Охай мошина мегум нав карданда ина бози пул нестай данима мехай. Не мошини ма ягон кас боша, ягон кас қиматтар бихара, хай набига ки инаиш бародари азизим хайр бара як мошини зур биги бига. Масалан ман ҳамин кора бикунам охи. ё ки ина худат охи худат биёи алиш кунӣ намешава? Ча гап намезанӣ? Гап мезанам ку. ғариб духтари тоҷик Кӯчкар сағира гап намезанӣ? Ака аз консуята Зафира буридагим 2007 мехарӣ? Чанд сум Кӯчкар регар кай мерай? Кай кифоят кунӣ меравем. Салому алейкум. Акай Кӯчкар хоб надоред? хобай ки ҷои наминҷа шумоен дига ман хоб мерам охи. Чақчақ мекунам хатитон. Хай касе ки хоб дошта боша марҳамат хобҳои хуш ба бародарое ки хоб доранд, хобҳои хуш.
برای بچه فیض آباد خوش آمدین. همه کسا یک بار دیگر خوش آمدین. خونه بانک دامونتون بیشتیم. سلام علیکم. از نامی محمد علی ایشان کلاس زنده باشی. جواب بدی زنده باشی. 57,500 подписчик дурако 300,000 نیست. خیلی شما میکنید 300,000 کیه ای فایزآباد؟ حالا چه حالا بهترین رقمات نویس کوچکا گرنی مخلصیشونو برد زنده باشه. نه زنده باشه. спасибо با همه شما دوستان عزیز. باز هم یک بار دیگه خوش آمدین. السلام علیکم اکای کوچکا برگزده چشمات خلاصه یکی بان توبه کنم او نمیدونم چی بگم. مطلب کوچکا مگم با چخه کوچکا هم اصلا اینتایه کوچکا و چجان چخه شکرانه الله کاروان 20 متری اکا همه چیل تابته من میتون گبله اکا کجان مایم نوریک چخیل نوریک بر بتره که من چیشی که گوشون مرا بخوام. О, Нурик, привет, братишка. Нурикҷон, додараки азизам, дар инстаграмай, дар ватсапмай ту як суратро яке як сурати тара ман надорам. охи ба ҳамин хотир дигар монда гӯям хе. Як суратаро яке як сурати соз сароим кун. Брат ҷавоби жостки гуфтӣ ба мугам бо худро гирифтишку. Як худам хумас стоп кардам охир дигар ки ҳама хешид. زنده باشین. فخری ویتاتوف سالیستی گروه انیس کی هایم نگفته. سالیستی گروه انیس کیه نه کی جده انتوشکا در خونه خیلی چونه انتوشکا پاشلی کاباد کارتوشک کوچکار منم در مایده حکیم کیشلاغده منم کوچکار میگفتن ای گوده همونو بوده اکا ایچ باشن خیلی خانو دوندی اینستاگرام داره جواب نمیده. ای زنده باشن اکای کوچکار اکای مگم و شما را پستاک اکا چی باوچ که مونده 26 میشه کاروان. نه همی یک 50,000 تیمه بگیرش. علی جان سلام چخیر میشه رحمت همه کسا سلام. دوستان عزیز باز هم نگفته نمونیم که خداوند هر یک و یکی شما را نگهبان باشه. همیشه خودتون احتیاط کنید. مردم غریب الله یار و مددگار شما انشالله به خواست الله به وطن عزیز به پیش پدر و مادر برمیگردین به پیش زن و فرزنداتون انشالله خداوند نگهبان همه شما باشه. خودتون چقدر میتونین احتیاط کنید. یک سرود شب بخیر میخونیم به همین خوبی خوش میکنیم. چه فهمیدین برادرو یا که بزه اگر که بزه باشه بگیم بزه به مقصد که خوب کنیم یا که نیم اکا گپ نیست. شما حرکت ایما برکت با پیش اکا الله نگهبانت. ویدیو که خطی در جای آورده سی نویت گفتگی کدومی در کوشب دروی تماشا کنه یک تا لایک بجی نویت گیره. ای گپ نیست زنده باشین چیل تا کم نمیگی خودت بین آخه همین چه خیلی مقاطع چند تایی بودی من بودی اکا سالی پینگوین یک دم چیل گفتی با 50 گفته سی که چیل تمام چیل تا گمه نشوه شوروخ علی گم نیست. دوستان عزیز به همه شما خوبای خوش ولی همه شما با سهر باید کار برین باید که همه شما هم استراحت کنین و همه خاطر
ба ҳамаи шумо як суруди модарро мехонам, ба ҳамин шаббахайра, баъд тамом ба ҳама каса хуб мекунем. یادارم مادری غمخوارا، مادری غمخوار و خوش گفتارا، هر کی باشد صاحبی عقل و تمیز، مادرش را دائما دارد عزیز. خداوند نگهبانی هر یک و یکی مادرای ما باشند. خداوند احتیاط کنه برادرها، انشاءالله همش خوب میشود. خداوند نگهبانتان، خداوند احتیاط کنه. نمرای من 945 45 34 945 45 34. این حاضر نمره را میمونن، مرحمت با بگیرین. در خط علاقه باشین. شاروخ چیزی جوزی فیروز خوش آمده اینجا. جوزی شاروخ فیروز خوش آمده. سلام علیکم اکا، مادرتان چخیر، سلامتی شگونه خدا، امید جان خوش آمده. بارباد اشتون شاروخ چه خوش آمده باشکا. اکا نمره اکای این در کاره براد توی می علمی نیست. نمرات نویس برات گاب نیست. این نویسم. سلام به همه و علیکم سلام به همه شما، خوش آمدین. این از سعودی شب بخیر سر میدین. شب بخیر یار و دوستان، شب بخیر. شب بخیر همدیاران، شب بخیر. شب بخیر یار و دوستان، شب بخیر. شب بخیر همدیاران، شب بخیر. خداوند نگهبانتان باشه برادر عزیز. ما خوب میکنم، یعنی که الله میکنم، لالا پاپا میکنم از ما خیر دوستان عزیز، خدا احتیاط کنین. خداوند هزار ساله شب اکا کوچکا رحمت یاسمین علیه هزار رحمت. خدا احتیاط کنین. پیش خواب اول برای ایشکن، بعد برای خواب گم نیست علیشه. هزار رحمت به همه شما. خداوند نگهبانتان باشه. خای خوبی خوش.